салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. Ва ман имрӯз мавзӯъеро матраҳ мекунам ки ниҳоят инсонҳо ин мавзӯъро бинанд ба онҳо лозим мешавад, чунки ин мавзӯъ дахл дорад ба нафароне ки мехоҳанд ки ба судҳои Русия муроҷиат кунанд, чи аз Русия, чи аз дигар давлатҳо, аз Тоҷикистон ҳатто. соли 2017 ҳаминро фаромӯш насозед ки қонунгузори Русия иҷозат додааст ки ба воситаи электрони почта, ба воситаи интернет ба тамоми судҳои Русия шаҳрвандони чи дохилӣ, чи берунӣ, яъне хориҷиён низ метавонанд ки ба судҳои Русия муроҷиат кунанд. Фақат дар ҳамон Яндекс медароед контакти, масалан менависед судгород Тула ёки судгород Калуга ёки судгород Самара, анамин ҷои даркориро менависед, худаш пурра мебарояд. ғайри ин фаромӯш насозед ки мана ҳамин саҳифае ки шумо дида истодаед, ин яъне кӯтоҳ мегӯем газ, ГАС. газ чӣ маъно дорад? Государственная автоматизированная система Российской Федерации правосудия интернет-портал. фаромӯш насозед ки ба воситаи интернет шумо метавонед дар Русия ҳам зиндагонӣ кунед, аз ҳамин хона метавонед ба тамоми ҳамон судҳое ки ба шумо даркоранд ариза пешниҳод кунед. агар шумо юрист нестед, метавонед ки электрони почта дошта бошед, ба назди ягон юрист равед, аризаи шуморо навишта пешниҳод мекунад ва ҷавобро худи шумо дар электрони поштатон мегиред. ғайри ин нафароне ҳастед ки депорт шудаед, аммо дар Русия зиндагонӣ доред, мехоҳед ки ҳамун депорт қарораш бекор шавад. шумо метавонед ба анамун суди дахлдор, аз куҷое ки шумо депорт шудаед, аз болои қарори он сум ба суди болоӣ муроҷиат кунед, шикоят баред. мумкин ки ҳамун депорти шумо агар ғайриқонунӣ бошад, дар ҳақиқат бекор мешавад. дар асоси анамун қароре ки бекор мекунад, метавонед аз сари нав ҳуҷҷат кунед. ғайри ин нафароне ки дар Тоҷикистон ҳастед, мехоҳед ки ба судҳои Федератсияи Русия муроҷиат кунед. зиёд инсонҳо, яъне шаварошон шаҳрванди Русия ҳастанд, мехоҳанд алимент гиранд, аммо имконият надоранд. метавонанд ба юрист, адвокатҳо муроҷиат кунанд, онҳо ба онҳо ариза пешниҳод мекунанд ба воситаи почтаи электронӣ ба судҳои дахлдори Русия. инро фаромӯш насозед, яъне чӣ проблемае доред ба воситаи судҳои Русия мехоҳед ҳал кунед, метавонед ки ба воситаи электрони почта, ба воситаи интернет пешниҳод кунед ва аризаҳои шумо дида мешаванд, баррасӣ мешаванд ва ба ҷавоби онҳо ба почтаи электрони шумо меравад, мерасад ва шумо мегиред. ва дар ҷои нишаст метавонед ки ба тамоми судҳои Русия муроҷиат кунед. саволҳо бошад, дар комментарияҳо нависед ва нафарони подписчик ҳастед, ин видеоро бинед, лайк монед, поделиться кунед, то ки ҳамватанони мо бинанд ва донанд ки ба воситаи интернет ҳам метавонанд ба суд муроҷиат кунанд ва проблемаи худро ҳал кунанд. ва аксарияти инсонҳо дар мин Русия ҳастанд, аммо сарсону саргардонанд. онҳо низ метавонанд ки ба воситаи интернет дар хона нишаста проблемаҳои худро ба воситаи суди дахлдор ҳал кунанд, қарори судро гиранд. саломат бошед, бо мо бошед, ба канали мо обуна шавед. мин баъд низ бо аз дигар мақомотҳо метавонам ки яъне мавзӯъ матраҳ кунам, истифода баред.